салом алейкум бачаҳо. Аллакай мо рӯзи баргузорида интихоб кардем. Баргузории чорабинӣ ки чанд та пеш гуфтадем. Табиат технология. Хоб ҷамъовани барномасозони ҷавон. Шахсан ки хоҳишмонанд метавонанд ҳамчун тамошобин пешкаш барномаи худ барномасозӣ, дизайнерӣ ва сайтсозӣ иштирок кунанд. Хоб санаи баргузорӣ 8/08/2025, яъне 8 августи 2025 ки ба рӯзи ҷамъ тобир меояд, шумо метавонед иштирок кунед. Соати 9 дар маркази рушди малакаҳои ноҳияи Данвара. Хоб агар шумо ягон пешниҳодот дошта бошед, метавонед то 6/08/2025 биред ёки ба поштаи электроние ки мондагиён ва дар телеграм канали мо пешниҳоди худтонро партия мо мегирем ба барномаҳо илова метавонед. ҳозирашда саҳри студияе ки ман худам сохтаистам ҳамора пешкаш мекунем. Ду лоиҳаи блендерӣ ва калькуляторе ки аз тарафи дигар шахсон таҳия шудаgar, инҳоро мо пешниҳод мекунем ва дар ахбори чорабинӣ шахсони алоқадарро гӯш мекунем. Хоб бо як бор дига такрор мекунем. 8/08/2025 айёми саҳар соати 9 баромадмон сар мешавад. То 06/08/2025 шумо метавонед барномаи худро ба мо дастрас кунед ки мо ба кайф бигирем. вобаста ба кадом соҳае ки дар оинда нишондагӣ бошад, мо қабулш мекунем барномаатонро. Хоб суроғаҳо табиат технологияи ютуб канали мо ҳастад, эмайли мо дар инҷо монданӣ ҳастад ва телеграм канали моро адресам дар инҷо ҳастад. Сар баланд, хонаобод бошед.